салом дӯстон, айни замон дар зарни сор қарор дорем назди сафоратхонаи Амрико, ноҳияи Сино. Аз ин тараф 102 микрорайон, дар инҷо мактаби Гагарин, дар ин тараф бошад сафоратхонаи Амрико, аз ин тараф сафоратхонаи Ӯзбекистон ва роҳ ба сӯи шаҳри Сор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 12 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8 ошёнаш ҷойгир аст. Инҷо ҷои зинабоя. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 8 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунем. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед даромадгоҳи хона мебошад. дӯстони азиз, пири хожа, роҳ раваст. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне қолинҳо, пардо, манамин шкаф ҳамаш меистад. дӯстони азиз, дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона бо ҳаммом, дуюм ҳуҷра ва ошхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, ҳамаи хона чопли пол дорад. тирезаҳои хона бошад. дӯстони азиз, тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад ҳоҷатхона бо ҳаммом. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин бошад ошхона. сабти хона ба анҷом расид. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи хона бошад 630 000 сомонӣ, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.